дар шаҳри Исфара озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи доноӣ даври шаҳрӣ баргузор гардид. Барои иштирок дар даври шаҳрии озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст, шумораи зиёди довталабон аз қишрҳои гуногуни ҷомеа дар шаҳри Исфара ҷамъ омаданд. аъзои ҳакамон вобаста ба тартиби баргузории озмун маълумот дода, иброз доштанд, ки барои дар сатҳи баланди ташкилӣ ва шаффоф доир шудани озмуни мазкур ҳама шароитҳои лозима фароҳам мебошад. ҳамчунин гуфта шуд, ки нисбат ба соли гузашта дар озмуни имсолаи фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст, шумораи иштирокчиён ба маротиб зиёд гардидааст ва ин аз он далолат медиҳад, ки озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст байни сокинони шаҳри Исфара маҳбубияти бештар пайдо кардааст. кӯдакону наврасон, ҷавонону калонсолон, аҳли илму адаб ва фаъолони касбу кори гуногун бо омодагии ҳамаҷониба аз рӯи номинатсияҳои интихобнамудаашон аз адабиёти классики тоҷику форс, ашъори шоирону нависандагони муосир, адабиёти бачагона ва осори эҷодкорони ҷаҳон, эҷоди назму наср, шоирӣ. дар назди аъзои ҳакамони озмун порчаҳои назмию насрӣ ва қиссаву ҳикояҳо қироат карда, ки ба ҷамъомадагон ғизои маънавӣ бахшидаанд. бо иқдоми хеле хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст ҷараён дорад. боиси хеле хурсандист, ки дар озмуни имсола нисбати солҳои пеш хеле ва хеле хонандагон бисёр ҳастанд. агар дар давраи минтақавӣ беш аз 1000 иштирокчиҳо аз мактабҳо бошанд ва дар давраи шаҳрӣ имрӯз бештар аз 300 нафар ғолибони даври минтақавӣ аз рӯи 5 номинатсияи озмун иштирок доранд ва маҳз ҳамин озмун шуд, ки сафи хонандагон дар китобхонаҳои шаҳру деҳоти Исфара хеле ба таҷрид зиёд шуда истодааст. در آزمون دوره شهری فروغی سوپی دانایی در نامیناسی ادبیات معاصر اشتراک کردم. من زیاده از 1000 بیت، 90 کتاب، 250 حکایه و از زیاده از 1000 بیت رباعی مطالعه نموده پیشکش ایازدایان حکمان نمودم و در آخر میخواهم که در این آزمون جای نمایان را گرفته در جمهوری نام اسفره باستانی کتابخوان و کتابدوست را معرفی نمایم. غالبان به دوری ولایتی آزمون فروغی صبح دانایی کتاب است را خط گرفتند.